салому алейкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тандисиҳату хонобод бошед. Рости зиёда аз 2 сол мешавад ютуб 3 сол шуда истодааст. камеам бошад дар хизмати ҳамватанон ҳастем. ягона хоҳаре ки ман дидам аз бародаро хуб ҳастанд, ҳамхи хоҳаро бошанд. бовар кунед хе хоҳаре ки бисёриҳо дар ҳамон комментда ина машини навистанд, ҳар хе гапҳои қабеҳ навистанд. ба ин хоҳар гуфт ки вай одамои худамо ҳамин мегӯянд ку ҳамин гӯшта партои худ ба худаш кир мекунад, кирм аз ини худ мешавад. бегона ва бегона надорад коре, он хеш аст ки дар пайи шикасти хеш аст. бовар кунед ман ягона хоҳаре дидам ки хе балагадарна, хе қадрдон, хе ҳамин ҳафта ага 7 рӯз бошад 3 бор ҳамин хоҳар додарҷон чӣ хел шумо барори кор шумо менависед. мо чӣ кор кардем? Як бор аз ҳаётамо хизмат кардем, рафтем ҳамин хоҳара аз рабства, лекин аз самдела як ҷое буданд ки ранги ғуломӣ карда, оне даже телевидение нишон дод ҳамон корфармоя. нацеша намегӯям, мардуми Беларусия, мардуми ҳар ҷое ҷамъ карда ҳамин зада кор мефармем диги, пули кам кати 20,000 25,000 кати. мо ҳамин хоҳара дар ҳамонҷо гирифтем, як кори нағз ба монде. ман алҳамдулилло кор кардан, пеши фарзандонашон рафта истодан. ҳамин хоҳар ҳаққони қадрдон, ҳамин одамои ман ҳурмат мекунам. наморо то охир тамошо кунед. ягон хизмат бошад, иншоалло дар хизмати шумо ҳастем. камеам бошад дар шаҳри Екатеринбург кор дорем. авиакассамо регистратсия, офисамо виет закрит, мақсад ягон депорт бошад, чӣ бошад проверка мекунем. чӣ хизматрасония бошад, номераи офиси мо дар зер навор мешавад, ватсап банависед. худо хоҳад дар хизмати шумо ҳастем. ҳамин дунё ба қадри якдигар расем, дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободӣ ватани замон Тоҷикистон бошем. ҳамеша сарбаланд бошед, худтона эҳтиёт кунед. инҷа камтар хунук шуд, шапка пӯшидем. бачаи ёш баъзешон мебинем велик ба бешапка, баъде ки сараке аз даст додед, дар худтото баъзетон беақл ки бо шамол занадага бадтар беақл мешед. эҳтиёт кунед худтона. салом алейкум ака ҳусейн сӯзи, хубӣ акаҷон? салом алейкум ака. акаҷон азор омади калон барои хубиёт. нама дар аэропортом, худо хоҳад нозир ҳамо ҷои шумо, канали фикри шумо, ҳамон билете ки ма гирифтам ака ҳусейн, ҳама 14,000 ҳамхайрӣ гирифтаи. ҳайрон шидиам ки дар ин қарӯзи масъад дастрочна то 12,000 да билет гирифтӣ. одамои ҷа ҳайрон шидиам. гуфтам акай хидмай масъад дастгирӣ мекуна, ҳамавақт на марҳамат билет бигирен ай канали фикри шумо, ҳамавақт дар фикри мову шумоанд. акаҷон азору омади калон барои хубиёт. баъд ман ҳамун мухлисои шумо да ҳамун чиёи шумо да гуфтанем паспичикои шумо да ки ман ҳамун одаме ҳастам ки ман якум бор ҳамин шаҳри Екатеринбург омадам. ҳамин акай ҳусейна дастгириш ман дар ёрдамаш расид, дастгирӣ кард мара. мақсад ман миннатдорам. ина ман ҳозир ҳамин паспичикои ҳамин акай ҳусейн да гуфтанем ки ҳамун духтарам, ина ман рафтаистам Тоҷикистон. худо хоҳад ба ёрдамо ба дастгирии акай ҳусейн, худованд акай ҳусейн миннатдор боша, розӣ боша. хайна ман худо хоҳад ё насиби Аллоҳ соатои 2:55 мерем ватан да парвозем. худо хоҳад иншоалло ва раҳмон соғ саломат бирасам. якум пеши кампири модарам мерам, баъд кӯдакома мегирам. мақсад пеши модарам мебарам. якум карот ки медурам пешаш сёмка мекунам, мепартам шумода ки мақсад бине ки ҳақиқатан да ҳамин мушкили да сари ма омадагиай мисол дурӯғ нестай. ман чанд бор хостам одам наёфтам ки бугум сёмка кунад,
ки ами ҳақиқатан да шумо бинена бовар кунед ки ҳақиқатан да модари ман мақсад маҳкамай иншоалло ва раҳмон худо хоҳад ё насиби Аллоҳ ина худам рафтестам тирма рафтана дачка бурданма ҳамаша иншоалло ва раҳмон сёмка када ҳами одамое ки мада дастгирӣ кардан акоое ки апоое ки дар вақти қинима дар вақти ки шарри кардани бу якум бор омадам ҳеҷ кае надоштам дастгирим куна кӯмаки хишона ба ман дароз карданд мара ёрдам карданд ҳамодар нишон будам ҳазор раҳмати калон якборига ба ҳаматон худованд нигаҳбон боша ҳаматона